31 май таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис нахуст оид ба ҷараёни иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 майи соли 2017 таҳти рақами 260 дар бораи барномаи маҷмӯии рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021 ҳисоботи раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Абдулло Раҳмонзода шунида шуд. таъкид гардид ки барномаи маҷмӯии рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021 дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қабул шуд. мақсади асосии барнома рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, дастрасии он барои аҳолӣ, оммавигардонии варзиш, таъмини самаранокии машғулиятҳои ҷисмонии аҳолӣ ва ба ин васила пайдо намудани наврасону ҷавонони болаюқад барои расидан ба натиҷаҳои баланди варзишӣ дар сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки вазорату идораҳои дахлдор, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва ноҳияҳо амалисозии барномаи маҷмӯии рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021-ро таъмин намоянд. дар кори маҷлис лоиҳаҳои як қатор қонунҳо аз ҷумла оид ба ворид намудани иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти худфаъолияти ҷамъиятӣ, оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси замини ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бехатарии сейсмикӣ ва дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи амнияти нақлиётӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. аъзои ҳукумати мамлакат масъалаҳо дар бораи стратегияи миллии рушди моликияти зеҳнии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, дар бораи барномаи ислоҳоти милитсия барои солҳои 2021-2025, дар бораи барномаи таъмини бехатарӣ аз сӯхтор барои солҳои 2021-2025 ва дар бораи нақшаи чорабиниҳо оид ба амалигардонии консепсия дар бораи ҷалби ҳамватанони бурунмарзӣ ҳамчун шарикони рушди кишвар барои солҳои 2021-2025, инчунин дар бораи пешниҳоди маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд оид ба иваз намудани номи баъзе аз маҳалҳои аҳолинишини шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғдро муҳокима карданд. дар охири кори маҷлис президенти мамлакат раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати мамлакат, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо вобаста ба иҷрои ҳатмии супоришҳои қаблии ҳукумати мамлакат ва маҷлиси навбатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба вусъати корҳои созандагию бунёдкорӣ ҷиҳати истиқболи сазовори ҷашни умумимиллӣ, сисолагии истиқлоли давлатӣ, ҷамъоварии беталафи ҳосили парвардаи заҳматкашон аз қабили ғалладонагиҳо, мевагӣ, сабзавот ва полезиҳо, афзоиши ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷи мамлакат ва суръатбахшии кишти такрорӣ супоришҳо доданд.